Чӣ хел одамро аз рӯи номери телефонаш шахсияташро муайян кунем? Дар канал подписаться карда, лайк монда, видеоро то охир тамошо кунед ва ба дигарон равон кунед, ки онҳо ҳам бубинанд. Ба Google медароем, дар поиск менависем мой sms box ru, поиск медиҳем, равзана мебарояд. Баъдан номери телефони кадоме ки дар кор аст, дар ҳамин ҷа менависем. Аввал плюс 990, плюс 7, коди ҳаму давлата менависем, баъдан номерша менависем. Мисол, ҳозир як номер мезанем ва мебинем. Поиска меҷиқем. Нигоҳ кунед, нишон дода шудааст, ки ҳамин рақам дар Тоҷикистон ва рақами Тисел аст. Боз поён меравем ва мебинем, ки чӣ дорад. Мисол, Вайбер дорад, Ватсап дорад, Телеграм дорад, чӣ дорад. Аз рӯи ҳамон метавонем бо ёбем ӯро. Нигоҳ кунед, дар бораи ҳамаи ягонташ меҷиқем ва мебинем, ки ҳамин чизҳоро дорад ё надорад. Видео ба шумо маъқул шавад, дар канал подписаться карда, лайка монда ва видеоро ба худатон сохранить кунед, ки гум нашавад. Саломат бошед, то видеои дигар.